ҳамоиши ҷаҳонии об дар душанбе, пойтахти тоҷикистон. мушкили дастрасӣ ба об, хатару паёмадҳои тағйирёбии иқлим ва дар ин росто ҳамкории бештари кишварҳо аз мавзӯъҳое буд, ки дар ин ҳамоиш садо дод. مالیات داریم که تا سال 2030 تطبیق پروژه مدیریت آب شده ذخیره‌های آب را در سطح ملی و حوزوی تامین نموده نظام معاصری علما اساس‌یافته استوار و ثمره‌ناک را تأسیس از زمان باری و تلاش داریم که تا سال 2040 دسترسی به آب متمرکز را حداقل برای 90% اهالی تامین نموده. эмомалӣ раҳмон ҳамчунин хостори такмили сохтори фонди наҷоти арал ва таъсиси комиссияи байнидавлатии энергетикӣ барои осиёи марказӣ шуд. рӯзи дуввум аст душанбе мизбони боз як ҳамоиши ҷаҳонии об аст. нишасти чоруми оби душанбе рӯзи 25 май оғоз гардида ба иттилои вазорати корҳои хориҷии тоҷикистон дар он намояндагони беш аз 100 кишвар ва созмонҳои байнулмилалӣ аз ҷумла сохторҳои созмони милали муттаҳид ҳузур доранд. армида салсиа, муовини дабири кулли созмони милали муттаҳид гуфт, шиддати тағйирёбии иқлим бисёриҳоро ба камбуди дастрасӣ ба об рӯбарӯ кардааст. дар тӯли чанд даҳсолаи ахир миллионҳо нафар дар минтақа аз вазъияти шадиди ноамнии об раҳоӣ ёфтанд. бо вуҷуди ин, шиддат гирифтани шароити шадиди иқлимӣ бисёре аз минтақаҳои Осиё ва Уқёнуси Оромро, ки қаблан дорои захираҳои фаровони об шуморида мешуданд, водор намудааст ба фишори маҳаллии об рӯбарӯ гарданд. хонум Армида хостори мудирияти устувор ва тақвияти ҳамкориҳои бештар байни ҷонибҳои манфиатдор шуд. ин чорумин конфронси ҷаҳонӣ дар мавзӯи об мебошад, ки бо пешниҳоди Тоҷикистон ва кӯмаки Созмони милал баргузор мешавад. мақомот дар ҳоле ба баргузории ин гуна ҳамоишҳо таваҷҷӯҳ доранд, ки ба иттилои расмӣ қариб 40% аҳолӣ дар дохили Тоҷикистон аз камбуди об тангкисӣ мекашанд ва ҳар сол дар пайи селу обхезиҳо даҳҳо нафар зарар мебинанд.